конференсияи якуми байналмилалии сатҳи баланд оид ба пиряхо ки дар шаҳри душанбе баргузор гардид дар хотири сокинони деҳаи кашруди ҷамоати деҳоти кӯҳаншаҳри ноҳияи балҷувон низ як умр нақш хоҳад баст, зеро дар ин рӯзҳо сокинони деҳаи мазкур бо оби ошомиданӣ таъмин гардиданд. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия ва ҷалби шарикони рушд иншооти оби ошомиданӣ бунёд гардида 80 оилаи ин деҳа бо об таъмин шуданд. дар деҳаи мо шумораи умумие ки зиндагӣ мекунад хуҷагиҳо 80 хуҷагиро дар бар мегирад. Як мушкилоти асосии деҳа ин нарасидани оби ошомиданӣ буд. бинобар ҳамин аз тарафи ҳокимияти ноҳияи балҷувон ва шарикони рушд имрӯз хушбахтона ба деҳаи мо оби ошомиданӣ таъмин шуд. дари ҳар як хуҷагии мода оби ошомиданӣ таъмин ҳастанд ва истифода мебаранд. мо аҳли деҳа миннатдории худро ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроии ҳокимияти ноҳияи балҷувон ва шарикони рушд мерасонем ки барои мо сокинони деҳа оби ошомиданӣ таъмин намуданд. дар маросими ба истифода супоридани иншооти мазкур роҳбарияти ноҳия меҳмонон ва сокинон иштирок намуданд. иншооти мазкур вобаста ба талаботи сокинон дар доираи истиқбол аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба нақша гирифта шуд ва боиси сарфарозист ки дар рӯзҳои баргузории конференсияи сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхо дар пойтахти кишвари мо мавриди истифода қарор гирифт. илова гардид ки истифодаи сарфакоронаи обу замин имкон фароҳам меорад ки истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ афзун гардида некуаҳволии сокинон таъмин шавад. иттилоъ дода шуд ки иншоот аз чой амудӣ хатҳои об дар масофаи 11 километр ва обанбор бо ғунҷоиши 50 кубометр об иборат мебошад. барои истифодаи сарфакоронаи об дар ҳар як кӯча қуттиҳои махсус сохташуда ҳисобкунакҳо насб гардиданд ва хатти об ба ҳавлии ҳар як сокини деҳа кашонида шудааст. дар ҳолати нигоҳубин ва истифодаи самараноки он метавонанд 10 сола ба мардум хизмат расонанд. сохтмони чунин иншооти обрасонӣ дар дигар деҳаҳо низ ба нақша гирифта шудааст. Шарифҷон Сафарзода аз Зулои Саид барои барномаи ахбор аз ноҳияи Балҷувон.